ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзаи саломатию хубаи духтарако. Имрӯз паплинакои тоза туркӣ нишонтон медиҳем. Бовар кунед беҳад хушрӯйнем, дастангиёшона бинен. Нархшон ку аҷоиботай 250 сомон. Турецки тоза. Бо кадомеша ки дитта зиёд мегирен, боз ҳам арзонтар мешава. Марҳамат метонен нависеншона доставка мекунанд. хоҳен агар нависеншона ҷошон бирен айпеш борошона бинен. Иҷа бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, 7 дарвоза, 2 қаторай. Ина киртай тиграка бинен, паплини тоза туркӣ. Ана хе бантик дора ай миёнош. Ана бад паплини тоза турецки. Ино 220 сомона. Ҳози як гала иҷада киртои 220 сомона нишон медиҳам. Ана духтаракои хушрӯ. Медонем чи? Иношам ҳама хел аз дита зиёд ки гирен бо арзон мешава. Беҳад киртои нави хушрӯмадагай ҳамаи ҳаминора нигоҳ кунен. Бораи Турсия ҳангоми гирифтаган видеокарта партифтаган ҳамаи ҳамино ҳозир наличи да Корвонай. Ина хоҳем бренами 7 дарвоза тарафи Тиллобозор 2 қатор айпеш борошона бинен. Агар хоҳе нависеншона иҷа наворда хушрӯ наомадастай, лекин шумо нависеншона суратошона мепартоянд. Рақамои ватсапшон ҳаст, мадай маъқул шид. Бинен чиқа хушрӯчае. Ана баъди киртои туркира шута мепӯшен. Тамошо бино ҳичи намешава паплинакош. Чанд рӯз буд ма киртои идонаш мода нишон медодам. Яркиёи фасоно ҳози боша. Анамхе киртоҳои ҳаррӯза гӯем. Намхе киртои паплинаки хушрӯе ки бароҳат мепӯшен пешниҳод кардистам. Марҳамат инамино ҳамаш туркӣ. Глиша бинен чиқа хушрӯай. Евростил марҳамат. хоҳен бантикша мекунен, хоҳен намекунен. Хулос модел беҳад бисёрай. Ҳамаша арзон кардаган. киртай духтагӣ тайёри фасона бинен чанд сомай турецки. Баъд ҳастай бо инаи модело. Мана бо чизе ки духтаро намефаҳмед. Барои нах, барои ягон вайш шумо метонед бо хучона пирсен. Ина бинен чиқа хушрӯчаан. Ази динамудай мана. Ана бадани моделора бинед. Рубашкои дарози хушрӯ. Иноям паплинакай аҷоиб фасонак. Мана бинен. Сабукакан ино. Бисёриё рубашкои дароз мепирсанд. киртои рубашични. Марҳамат ҳам размерош фасонай калонаки хушрӯ. ҳам қадбасша бинед дарозакай. Мана брюкати мепӯшен духтаро. Ана ин моделора бинен. Иқа хушрӯча. ҳамаш туркӣ. Нами чӣ хеле гуфтум, ҳамашон в наличии да Корвон. Барои айпеш сифатча бинен духтаро. Нархошон беҳтарин нархай. Рафта бо катихчонам суҳбат шавем, бинен, пӯшен, тамошо бино. Иш бо троика будай. Диден? Поча дора. Вай дора бо юбкав кофта. Хулос аҷоибак фасон. Качествои беҳтарин. Мана рангошам ҳамаш рангои хушрӯ. Ина иша бинен ами ранг мада маъқуле аст ки ана аҷоиб замшуи ранг. Диден? Аз ҳамаш бо чантаяй размеро ҳаст. Тамошо бино. ҳози бора нав равон кардагиян, нав омадагияй Корвон. Ина биёен бинен айпеш маъқултон мешава. бисёр ҳам рангои хушрӯ, ҳам качествои нағзу сифатои беҳтарин. Мана ин моделоша бинен шарфошон катияй. ҳамашонам хе гулчин карда равон кардагиян. ҳама намуди киртоҳову двойкаҳора. баъд медонен духтаро иҷа бо чанд намуд дига двойка доранд. аксия кардагиян. шумо метавонед бо бирен двойкаҳошона амо аксиониоша айпеш тамошо кунен. беҳтарин нарх пешниҳод шудестай. Мана ин киртоша бинен. чӣ хеле гуфтам дига нархора бо метавонед ки хичонда бинависен. нархошон қимат нест духтаро. нархошон хубай. барои бори турецки нархҳои беҳтарин пешниҳод шудагай. ҳамин двойкаша бинен чиқа хушрӯ. ина дита расветка доштай брукошон катиян. мана духтаракое ки мисол ягон либоси необычный пӯшиданиен. ина биёен пеши анами хоҳар 7 дарвоза тарафи Тиллобозор 2 қатор. бороша бинен. киртои хушрӯ дора. ана баъдан элон тамошо бино. анами намуд турецки ваё
ипеко ё 1500 будан, ҳози акция рафтаистай 1100 сомон шидагай. Марҳамат, касе да ипеки тоза турецки дар корай, пас рафта ай пеш ё ки нависеншона доставкатон кунанд. беҳад ипекои хушрӯ доранд. размеро ҳастай тамошобино. мана купра ипекое ки 1500 буданд, шумо дидаги будаи наворода ҳамуно 1100 сомонӣ акция шидагай. мана бинед чӣ хушрӯгиша. аҷоиб хушрӯванд. ино качествоошон ку беҳтаринай, бо кори дастӣ доранд ҳамаш. аз ин купра ипеко чанд моделай духтарако. баъд медонед я намуди дига ипек ҳастай. у намудша духтарако шумо нависеншона суратшона мепартоянд. у намуди ипекшон 1100 сум буд, ҳози аксияда 900 сум шидагай. ина нависеншона бо суратша мепартоянд. ба ҳазур тамошо карда хитон бинен. айно ҳамаш купра ипекай ки 1500 буд, ҳози шумода нархшона 1100 сомон кардагиянд. ай пеш тӯю ҷашнҳои хурсандӣ бисёр. ай сезони тӯю сарштестай духтаро. ина марҳамат аз акция истифода бурда анам хикртои фасона харидорӣ кунен аз ами 7-12. мана аксияи беҳад калону нағз рафтестай. бачи хеле диден паплинакошон хушрӯ, двойкаошон фасон, ҳамаш бори нав. инами нав баъди ид омад и борои турсия. барои ҳавай метунен бирен ай пеш тамошо кунен. ина иҷада нуқтаи савдошунай духтарако ами 7-12. биен курта, двойка, чизе ки мегирен ҳамаша акция кардагиянд бо нархҳои арзону дастрас. вақте ки навора гирифта буданд ози новинкаҳои паплино набуд. диден духтарако, биёен бо ай пеш тамошо карда бо нархҳои хубу дастрас молошона харидорӣ кунен. ина бинен ҳамаи чӣ доранд. ин навора барои ӯ мондум ки ҷошона тез да пайдо кунен, тез ёбен. мана бинен болопӯшои хушрӯ доранд, куртои фасон доранд. хулас ҳамаи чӣ ҳаст бо нархҳои хуб. боқӣ саломат бошен. хай.